ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем. Бо хабар мешавам аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ВАЗ 2109 сар шудагӣ то Мерседес сечка ки мошинҳои шумо ҳам дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 139 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестад, обуна шава и дар видео лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Nexi Daiwa соли бароишаш 1996 солаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. сӯзишвори бензини холия, коробка передачаш механика, объём мотораш 1.5 литра. нархи мошин 14000 сомония, ба рубл бигардонем 100000 рубл мешавад. мошина рангаш кабуд мебошад, кузаш хачибе. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад ки бисёр бародарон хоҳиш карда буданд дар комментария. Hyundai Sonata соли бароишаш 2007 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри нав. сӯзишвориш бензин газ мебошад, объём мотораш 1.4. коробка передач механика, нархи мошин 49000 сомония, ба рубл бигардонем 352000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ҳамаи ҷоша радной гуфтеса. деюм соҳибаш гуфтагия хадамам мошини ба бараката, сабаби фурӯхтанаш Россия мерава, барои ҳамин қадар мефурӯшанд, 60 сум дар кор шуда буда. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад и Ford Focus соли бароишаш 2010 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар гисар. сӯзишвори бензини холӣ мебошад, объём мотораш 1.6 литра. коробка передачи механика, нархи мошин 50000 сомония, ба рубл бигардонем 359000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад гуфтест. савдо мешавад дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ нестад, обуна шава и дар видеои мо лайкро биҷиха. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. чорум ВАЗ Niva соли бароишаш 2007 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хорӯ. сӯзишвори бензини холӣ мебошад, объём мотораш 1.6 литра. коробка передач механика, нархи мошин 35000 сомония, ба рубл бигардонем 251 рубл мешавад. мошина состояниша соз гуфтеса, гидравлик мебошад, инжектор аст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум Daewoo Leganza соли бароишаш 1997 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин.
коробка передач механикай объём-мотораш 1.8 литрай. нархи мошин 7600 сомонияй. ба рубл бигардонем 54000 рубл мешавад. мошин срочно фурухта мешавад, ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагиам надорад гуфтеса. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум Opel Astra G соли барояш 1998 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар масчоҳ. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём-мотораш 1.6. коробка передач механикаи нархи мошин 30000 сомония. ба рубл бигардонед 215000 рубл мешавад. ранги мошин чернил аст. кузаш хачибек. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ози хатар видеонаворро то охириша тамошо мекунем. ҳафтум ваз 2112 соли барояш 2003 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём-мотораш 1.6. коробка передач механикай. нархи мошин 26000 сомония. ба рубл бигардонед 186000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш хачибек мебошад. мошина ҳамаи ҷоша зур кадагиян. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум ваз 2109 соли барояш 1998 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензин газай. коробка передач механика. объём-мотор 1.5. нархи мошин 13000 сомония. ба рубл бигардонед 93000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст. кузаш хачибек аст. оинаҳош тиомнит аст. мошина моторша нав кардагиян. 7 моҳи дига сурок дорад тонировкаш. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда, барои ин қадар мефурӯшанаша срочна. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум як бародар бисёр хоҳиш кардагӣ буд ки вазниваро сёмка ки марҳамат вазнива соли барояш 2001 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар панҷакен. сӯзишвори бензин газак. коробка передач механика мебошад. объём-мотораш 1.7 литрай. нархи мошин 27000 сомония. ба рубл бигардонед 194000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум мерседес сечка объёмни соли барояш 1995 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём-мотораш 2.8 литрай. коробка передач механика. нархи мошин 55000 сомония. ба рубл бигардонед 395000 рубл мешавад. ранги мошин серебристия. кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса. ягон камбудӣ надорад гуфтес. кондисионер дорад. обогрев сидени дорад. автопилот лук дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11 ваз 21099 соли барояш 2003 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. объём-мотораш 1.6 мебошад. сӯзишвори бензин газай. коробка передач механика.
нархи мошин 7500 сомония ба рубл бигардонем 53000 рубл мешавад. ранги мошин сервиси кузаш сидан мебошад. мошинчара ҳамаи ҷоша 100% гуфтесай 4 баллони нав дорад, хадавоиш нав кардагия, аккумуляторшам нав мебошад. ҳуҷҷатош тамом шидагия, агар срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12 Chevrolet Lacetti соли барояшаш 2004 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишворӣ бензин газай. коробка передач механика, объем мотораш 1.6 литрай. нархи мошин 26000 сомония ба рубл бигардонем 186000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошина нормални гуфтесед, документош 1 сола мебошад, гази евро 4 доштае. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. сарбаланду хонобод бошед.